کنیم که کنسر داریم. فود سیتی بازاری غریبی، هر جایی که مای دور میشم مای قریبی. فود سیتی با من را جایی کار که روزی دراز میگردم سرگردان و مچوب مار. فود سیتی قطعی دیگه پацанакои тоҷика ҷамъ да амуҷа ба хидмона кардем точка. фуд сити бозоре ки кору бор сар мешава брати ма ҳар бовар саҳар бовар ки ҳар саҳар брати ма вақте ки ховӣ барои хестан ти сато баҳона мековӣ. мо саҳар барвақт хеста дар даст ароба боромона мебарем то складо ҳама қаторат. мо мерем пору бори зиндагӣ меша оғоз вақте ки ти дар хоби нозӣ дар хоб дар парвоз. мо дар кору бори зиндагӣ мулки ғарибда ҳар рӯз баъдам метем ки мерасем моҳои қарибда. не ки ҳеҷ ҳаёт моро сар наметад ки ватанмон берем мо ёд кардем дар уҷа ҷону ҷигар бандмон. мора интизорай модар мора ҳам падар. не ки ту бошӣ бепарво мегардӣ бародар. ту ёди мо надорӣ дар сар лаҳзаи мора. шод кардан намехоҳӣ братм дили дупора. ҳаёт намия брат гандаи бад мора бо паст мезана. ҳар рӯз мебинӣ ки ҳар хел зарба зад шикаст. ин ғарибӣ бовар ки гарени қинай пури азобу дардай бовар ки ҳамвазвинай. ин ғарибӣ бовар ки мештана сар. фуд сити бозоре ки шоҳидай ин қабақ дига бародарои тоҷик хати мода эфир тамошомон кардеста нама каса боши. Tamam bratан уже фаҳмидем бозор дағашон зинда боши.